дуруд ба ҳар яки шумо дӯстон. рӯзҳои охир хабарҳои хубу бад бисёр рух дода истодааст. чун канали мо асосан аз хабарҳо иборат мебошад, мо тасмим гирифтем боз дар ин барнома ду хабари нави беҳтаринро дар як видео ҷо намуда баҳри ҳар яки шумо пешниҳод намоем. жереновский пешниҳод кард ки мухочирон ба роҳсозӣ ҷалб шаванд. раиси ҳизби либерально-демократическая партия России Владимир Жириновский қайд кард ки дар Русия феълан мухочирони зиёде бекор мондаанд. раиси ҳизби ЛДПР Владимир Жириновский пешниҳод кард ки мухочиронро дар роҳсозӣ ҷалб кунанд. чун пешниҳодро Жириновский зимни суҳбати видеоӣ бо раиси бонки марказии Русия Элвира Набиуллина ироа кард. мо мухочирони зиёде дорем ки бекор мондаанд. шояд ба ин гуна ҷойҳои кориро маблағгузорӣ кард, пешниҳод кард ӯ. ёдрас мешавем ки пештар ҳукумати Русия изҳор дошт ки аксари мухочирон дар Русия зодагони кишварҳои собиқ Иттиҳоди шӯравӣ мебошанд ки барои кор дар сохтмонҳо хела лозиманд. ноиби сарвазири кишвар Марат Ҳуснилин қайд кард ки феълан дар Русия дар робита ба нарасидани қувваи корӣ мушкил нест. ӯ гуфт кори сохтмонҳо набояд боздошта шавад, вале мухочирон майдони корро тарк накунанд ва дар назди ҷойҳои кориашон барояшон макони иқомат муҳайё шавад. ба маълумоти ӯ дар соҳаҳои гуногуни сохтмонӣ дар Федератсияи Русия дасти камашро аз 9 миллион коргар фаъолият мекунанд ки аз ин миён 2 миллиони онро мухочирон ташкил медиҳад. ёдовар мешавем ки аз 18 марти соли ҷорӣ Русия ба сабаби ҷилвагарӣ аз панҷшавии коронавирус вуруд ба хориҷиёнро муваққатан маҳдуд намуд. ва кӯтоҳ аз баромади имрӯзаи Владимир Путин ба шумо нақл мекунем. Владимир Путин боз рӯзҳои истироҳат эълон кард. раис ҷумҳури Русия Владимир Путин гуфт оғоз аз 12 май кишвар марҳила ба марҳила аз карантин хоҳад баромад. президенти Русия Владимир Путин рӯзҳои таътилро дар робита ба панҷшавии густурдаи коронавирус дар кишвар тамдид кард. бино ба қарори Владимир Путин рӯзҳои таътил то 12 май тамдид карда мешавад. президент қайд кард ки рӯзҳои 6, 7 ва 8 май низ дар Русия рӯзҳои истироҳат буд. раис ҷумҳури Русия Владимир Путин гуфт оғоз аз 12 май кишвар марҳила ба марҳила аз карантин хоҳад баромад. хатар дар ҳамаи минтақаҳо як вақт гум намешавад ва намешавад дар ҳамаи минтақаҳо карантинро манъ кард. аз 12 май марҳила ба марҳила карантин манъ мешавад, гуфт Владимир Путин зимни ҷаласаи васеъ бо губернаторҳо. ёдрас мешавем ки то имрӯз дар Русия беш аз қариби 95 000 кас мубталои коронавирус шудааст. пизишкон тавонистанд 8,5 ҳазор беморро шифо бахшида 867 каси дигар ҷон бохтааст. хуб дӯстон, бо чунин хабарҳои ҷолиб барномаи имрӯзаро ба анҷом мерасонем. то барномаҳои дигар бо ҳар яки шумо худоҳофизӣ мекунем.